Ассаламу алейкум ва рахматуллохи ва баракату. Бародаро, созен хубе, саломатиту чхел. Ҳамин хел чанд рӯз шудааст бародаро. Худо уже фаҳмидесен, дидесен ки ягон шогирда видео накаисам, напартофтесам. Ҳамин хеле аст ки бародаро ҳами уже шогирдора видео мекунам, мепартом. Ай ҳар хел миллато, бисёр миллато занг мезананд. Ҳамон номероя дар комментария мебинам. Занг мезананд, мегӯянд ки шумо ёд метиҳед дар хеле трактор да эскаватор подгрузчик. Короче, ҳақта метам, ҳамин хел бисёр чӣ мекунанд. Барои ҳамо уже ай так худора шукр ҳаррӯза шогирдо омадесанд. Даже рӯзое мешавад ки заказ то соатҳои 7 мешавад. Ина бигем як смена заказ мекунанд бо переработка 3 соати дига боз мумкин бисёр шумо переработка мега давом метем бо 3 соати дига. Баъди соати 7 бачаҳо бо ҳамин хел ҳастанд одамое ки хали конкретно таҳти дил желание доранд, меоянд баъди соати 7 бародарон, баъди соати 7 меом ай кор уже тиёр истодагианд ки биёяд дар трактор ёд мутиҳад. Барои ҳамин бародаро хеле ягон дилшикаста нашед ки ҳо бача ай аввал ҳамин хел шогирдоа ёд дод бачаҳоро трактор дава якбора бо яке басш кард. Не бародаро, худора шукр мо ҳамиҷода ҳастем, ягон ҷо гирехтагӣ нестем, ягон ҷо ҳам гирехтанӣ ҳам нестем. Якумаш барои ҳамин уже кадум шогирдеш биёяд дигар ака синима дар ютуб канал партофтан уже ба фикрам дига намеарзад хел коро. Бародаро ҳамин хел аст ки ҳамо видеоҳо ҳастанд дар канал. Ай уже чанд ҳафта пеш уже баъди мо чанд видеои дига кардем. Ай так бигем худора шукр омадесам. Барои ҳамин ягон дилшикаста ягон кадом нашед. Иншоаллоҳ ҳойлам қабул кардесем шогирд, ҳойлам ёд додесем. Баъди соати 7 бародаро меоянд, шаб меоянд, ай кор мебироянд, чтобы ки бо выходной шуда бо ягон заказ мо дар ягон заказ нарем, то соатҳои 8 хеле кор накунем. Ҳамво ай барвақт ай кор мебироянд, соатҳои 7 бо меоянд. Худора шукр ёд чӯ метиҳанд. Хай бародаро, бисёр гап намезанем, уже соат 2 шав шудааст. Гуфтам як видео кунам, ҳамата хабардор кунам. Хай худованд нигаҳдорту бошад дар паноҳи Аллоҳ. Хобои раҳмонӣ иншоаллоҳ бо дар хизматем.